Ассалому алайкум ба ҳама бинандагони канали Абдуллотиҷӣ, ҳама нафарҳое ки канали моро ҳама вақт дастгирӣ мекунед, комментариҳои хуб менависен ва ай ҳама беҳтараш бовар карда билет мехарен. Ай ҳаматон миннатдорем. Имрӯз дар аэропорт Домодедово ва қарор дорем. Мехостем шуморо ай навигариҳои аэропорт Домодедово хабардор кунем ва баъдан барои ҳамон нафарҳое ки ба аэропорт Домодедово чанд бор рафтагиян омадагиян ҳамаша медонанд, барои ҳамаво камтар гуфтаниҳо дорум ки дар комментария менависанд ки бародарҷонам ми видео чӣ дар кора, мо худмон медонем ё ки ягон хабара мерасонем, мега кадомида дар кор боша интернет худшон мехонанд. Бародарҷон ҳастай нафарҳое ки мақсад интереснаи ҳамин видеоҳо ё ки ҳатто ҳамихи одамҳои ғалидагие ки стойка бигем даромадан лентая мегзаранд, фикр мекунанд регистратсия гузаштан намефаҳманд. Мақсади мо барои фаҳмондан, яъне ки оддӣ кардан ҳамиай. Аэропорт Домодедово ҳамин қадар видео мекардем, бигем ки ягон бор ихеле ҷоша надида буден, яъне ки аэропорт Домодедовора давом додан як корпуси навда. И бигем ай стойкаи 163 рақам ира нав кушодагиам, бигем давоми аэропорт Домодедово пеш ай якм даромадгоҳ, бигем бо калонтараш кардан ки ҳозираш дар маҳкамай, вале ай иҷам регистратсия сар мешавад, иншаллоҳ кушода шава, парвозҳорам айҷа иҷозат метиҳанд ки як бор хел нишон диҳамаша хела калонтар кардагиам. Ва баъдан як-ду чиз дигарам мерасондум ки ҳамин нафарҳое ки билет дорен аэропорт Домодедово меоен, билетон дар дастон даромадем, бигем ай чорум ай у тарафи аэропорт Домодедово, ай ҳама у тараф ай парковка каршеринг, бигем якм ай ҳама и тараф даромадгоҳ, дуюм сеюм байнай. Вақте ки даромаден билетон варақа ё ки электрони ай нигоҳ мекунен Домодедово Кулобай, Домодедово Душанбеай, мақсад нафарҳое ки намедонанд. Дар байни аэропорт дар дуюм этаж бигем телевизорҳода онлайн табло, яъне ки Москва Душанбе ё Москва Кулоб раисҳотон навистагияны, баъдан навистагие ки ай кадом рақамҳо стойка регистратсия сар мешавад, ай 1 то 5 ё ки ай 25 то сира ва мерем бигем ай чанд то чанде сар шида боша аэропорта даромадан рӯ па рӯ стойка регистратсия ранги неми чӣ хеле ки рақамҳо ҳастай, дар у тарафшам ҳамин хел рақамҳо стойка регистратсия. Мерем фақат паспорт мепурсанд. Паспорта нишон метиҳен, багажтонам меспорен ва баъдан дуюм этаж мебароен, пасадишни талон метиҳанд. Дуюм этаж ки баромаден, таможни мегзарен, дигараш ҳамон хел бо ягон бародаро хати хуш мешин рафтан мегирем. Аввал бигем рақамҳо ай тарафи якм даромадгоҳ ай як сар мешид, ҳозир ай у тараф шидагия, ай тарафи чорум даромадгоҳ ё ки сеюм даромадгоҳ, бигем ай як сар шидагиай. ҳамин қадар маълумот, ҳамин қадар навигариҳо, ай вазъияти проверка имрӯз хубтар беҳтар мешава. ҳолатҳое ки баъзеҳоро мепурсанд, ҳастай ҳолатҳое ки мақсад намепурсанд, ҳичи гуфта наметонем ки мақсад постоянни проверка, бигем бо менависанд ки мо гузаштем 100%, бигем проверка нестай, менависанд ки бародарҷон моро қапиданд. ҳамин қадар маълумот боқӣ паноҳи Аллоҳ, дар паноҳи Аллоҳ боша. Худтона эҳтиёт кунем. Миннатдорум ай ҳама.